тамошобинони азиз, ассалому алайкум. роҳбарияти ширкати Садо ва Симон дар шаҳри Панҷагин бобати масоили мухталифи рӯз бо идораи ташкилотҳо ҳамкорӣ дорад, шартномаҳо амалӣ мегардонад ва дар ҳамин асос мо имрӯз дар маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Панҷагин қарор дорем ва суҳбати мо меравад атрофи бемории ботулизм. дар суҳбат иштирок доранд Усмонов Бомулло Зиёдуллоевич, мудири шӯъбаи санитарии маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Панҷагин. доктори муҳтарам, ба ин барнома хуш омадед. ба мо нахуст мехостем фаҳмем ки ботулизм чӣ гуна беморӣ аст. марҳамат. ботулизм яъне бо дигар бо забони тоҷикӣ бо калимаи ҳасибак ифода менамоянд. яке аз бемориҳои сироятии шадиди вазнин буда барои ҳаёт хатарнок мебошад ва ба марг оварда расониданаш мумкин аст. барангезандаи ботулизм албатта дар ҳаёт, дар рӯи замин, дар ҳама ҷо вомехӯранд. кадом намудҳои асосии бемории ботулизм дар айни замон мавҷуд аст? заҳролудшавии ғизоӣ, намуди классикӣ, намуди кӯдакона, намуди захмӣ ва ботулизми сабабаш муқаррар нашудааст. аломатҳои ин беморӣ чӣ гуна аст? аломатҳои ин беморӣ албатта дарди сар, шикамдардӣ, дарунравӣ ва дуто дидани предмет, яъне диплопия меноманд. бемории ботулизм ин аз худаш ботулус ин калимаи лотинӣ буда маънояш ҳасиб мебошад. яъне бори аввал ин беморӣ аз ҳасиб дарёфт карда шуда ва одамон аз ҳасиб гирифтори ин беморӣ шуданд. албатта мардум аз ҷумла тамошобинони телевизиони Симон мехоҳанд фаҳманд ки ин беморӣ бештар дар кадом мавсими сол хуруҷ мекунад? ин беморӣ асосан дар тамоми фасли сол дучор шуданаш мумкин аст. ин беморӣ мисли дигар бемориҳои сироятӣ ҳангоми истифода бурдани маҳсулотҳое ки микроорганизми ботулизм дорад, дар ҳангоми истеъмол намудан ба ин беморӣ гирифтор шуданаш мумкин аст. ба мисоли ҳасиб, чихеле ки гуфта гузаштем, маҳсулотҳои консервакардашудае ки дар хона ки бе ягон талаботҳои санитарӣ гигиенӣ тайёр карда шудааст, баъди истеъмоли ин хел бемориҳо ба вуҷуд омаданаш мумкин аст. Бомулло Зиёдуллоевич, чӣ бояд кард то ки ба ин маризӣ мардум гирифтор нашаванд? пешгирии ин беморӣ чунин аст ки бояд ки маҳсулотҳои консервакардашуда дар шароити хона бояд ба талаботҳои санитарию гигиенӣ ҷавобгӯй бошанд. чӣ хел? бояд ки маҳсулотҳои консервамешуда аз гарду чангҳои ҳама чангҳои бегона бояд тоза карда шаванд. на кам аз 3 маротиба бояд тамоми маҳсулотҳо, сабзавотҳо ва меваҷотҳо бояд тоза карда шаванд, баъд тамиз гардонда шаванд. ҳам зарф, ҳам даҳони зарф ва ҳам маҳсулотҳо бояд тамиз гардонда шаванд. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, солҳои пеш дар завод ва фабрикаҳо ҳамин хел шароити ба вуҷуд оварда шуда буд ки ҳарорати тамизгардонии ин стерилизатсия, тамизгардонии ин маҳсулотҳо на кам аз 120 дараҷа бояд